Ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводори канал. Барои шумо мағозаи Асрорхоҷа. Барои шумо тамоми намуди маҳсулотҳоро то дари хонатон дастафка мекунанд дӯстон. Касоне ки харидоро бошед, дар мусофиратҳо бошед, айни замон моҳи шарифи Рамазон асту, мехоҳед шумо ба хонагиётон ё мехоҳед сюрприз кунед, метавонед тамоми намуди маҳсулотҳоро дар ҳамин дӯкон харидорӣ карда, тариқи карта душанбесити хатӣ метавонед пардохт карда то дари хонатон маҳсулотҳоро баред дӯстон. Тамоми намуди чизҳо аз макарону биринҷу равғану то шириниҳову приправу тамоми намуди напитокҳо, ки нӯшокии ташнашикан метавонед дӯстон дастафка то дари хонатона минтақаи якум участка дӯстон. дӯстон тамоми намуди маҳсулотҳо ҳастанд, ҳатто химия, меваҷот. میتونه دوستان заказ کنید و خریداری کنید. حتی ماهی هم هست اینجا. ماه شریف رمضان به همگان مبارک باشه دوستان عزیزی من. دوستان میتونید زنگ زنید و خریداری کنید دوستان. نه جای درکاری های بوقی سربلند خانه بود باشه.